faqat mana miyyomu hani kompyuter miyesh, hani telefon miyesh budagi benim pametyash 0 kadi paydo mush. Data ziyod man biznes asar kerak. Data ziyod. Haftesh nashudagi, so'xta raftagi, yagala pul odamo yagala kas man bu guftagi bud namushud. Nakun, bekora chi mumkuni mana jo'rom, man ba rojibi nag'ziga mexostagi odamo. Dadem, biyem, zanam, odam yakın xudash ba bovar kerak edi. Odam yakın xudash Samarqandda man derajdan ekada va cho'ba haq nadodem yagom bor. Misol pul chiqil ekonomikadan, chi yoshidagi darkor bari tadbirkor shudam. Assalomu alaykum do'stoni aziz. Nomim Xusrav Mahmudov. Man imroz haftam videoma kaysam. Uzr, man az ofisdan berum ba, bachom kadi damgiromdagi budam. Tak как шумо ба ман ваъда кардагӣ в течение 1 сол ман ҳар ҳафта минимум якта видео мемонам куда барои ҳамун илоҷам нашуд пага видео мондаги мо дар кор ҳамҷаба омда ман зану бачаҳом ҳабуза кесаз ман видео киштагим ба туғри омад агар шамол инҷа ҷудоам шамол гарм ҷой шамол бошад агар нафаҳмисаги бошад агар мана пеша ки ман узрамо мепурсам имрӯзанги мавзӯъ дар бораи ман тадбиркорӣ гап заданӣ тадбиркоригӣ ба ман ба бачаҳои ёша умуман дубои одама ман даъват карданӣ тадбиркорӣ ҷудоам зӯр чиз буда ки ман гуфтани шумон ба чунки ҳамин тадбиркоро ки ҳаст будааст любой давлати тараққӣ мекунондаги ҳамин тадбиркоро давлат ба пули калон меовардагиам налоги калон медадагиам одамои кор ки таъмин мекардагиам ҳамеш тадбиркоро дасташ ба афсӯс мон ба ин қатара эътибор надоштудам лекин ахиранги вақтҳо эътибор доштем президенти нав кардем лекин пештар ин қатара эътибор намедодам ман вақти кор мекардагем ба эсам ба чор тараф омада вай мекард озир эсамба биёд агар ханда мебиёд пожарный ёнта пожарник меомаду мегуфт ки меҳмономдаги комиссиямдаги ёнта хизмат кардан дар кор ёки милисия меомад хизмат кардан дар кор налоги меомад ишқилиб чандта инстансия бошад агар пеш тадбиркорон меомад мон вай ё зиёфат кардаги мо дар кор ё пули зиёфат додаги мо дар кор буд ҳозир ханда мебиёд ин чиз ягонта дигар давлати дунё набошад дар кор Америка ҳақиқатан ҳам давлати бузург ҳақиқатан ҳам мощни давлат барои тадбиркоро ҳама шароит карда додагӣ агар Америка ба шуда монадагар одам айниқса самарқандиё ва ё албатта тадбиркорӣ мекунанд мӯйлошон тадбиркорӣ мекунанд баъзошон хай тадбиркорӣ накарда имконияте бой дода гаштем лекин тадбиркорӣ ба инҷа ба ҷудо ҳам кор мӯл ман баъз вақт успед намекунам кадом кора кунам гуфта чунки як 100 кора сар карда намешуд якдам асаста худо хоҳад калон шем агар асаста мекунем дигар бошам ҷудо идея мӯл ман ба якла кор кунам бучуд Америка ба ҳамон ба тадбиркор худаш асоси ҳар як ҷамъията асосаш ки ҳама чиз абшуд тадбиркор мешунда ҳамон пул ки вобаста ки шуд ҳама кас тадбиркорро бо муроҷиат мекунанд ягон чӣ ки набошад рӯзи гандеш биям рӯзи нағдаш биям дигар рӯзо биям фақат тадбиркорро ҳамеша поддержка кардан биё барои ҳамон айсамо набурорем тадбиркороя ҳама вақт атонистагимо поддержка кардагамо дар кор худаш аслаш гирадагар самарқандиё мана фикрамча хуномо бо ҳаст тадбиркорӣ кардан чунки ҳамон роҳи бузурги абрешим мегӯн великий шелковый путь вақташ ба айнан шаҳри мон мегузаштаги шаҳри мон як мистодаги ҷо як чӣ мегӯям стоянка бар ин будаги ҷои калон шаҳр будаги одамо ҳамҷа дигар миллату дигар вай халқҳо омада ҳамҷа дам гирифта бо рошона фурӯхта вай карда бозор карда монда мерафтаги ҳамон вақт мумкин аваям пештар халқи мона хунаш ба даромда мондаги ин чиз мӯли кас зоида шавад агар уже ким чихел set of вай мегӯям talents мифтагеш ки ҳамон муайян талантҳо кади зоида мешуду тадбиркорӣ хунаш ба ҳаст метавонад аллакай барои ҳамон мана инҷа баям Америка ба ман мебинам агар фараз кунем 100та вай бошад агар бизнесҳо сохта шудаги бошад аз тарафи ӯзбекистониё ҳамеш як 95-96 самарқандиё сохтагида хай инҷа ба барои ӯзбекистон будаги мо ӯзбек ресторан ӯзбек мегӯем лекин ҳамеш тагаш ба самарқанди одамон мистон тоҷикои худамо рестораноя мана вай ба Филадельфия баш 18-та 19-та шуда рафтаги як теш хайлам ани тошкандиё ҳамои мо бо намедонам анет лекин ман кадомаш ба ки нарам одамои худамода ҳамеш одамои худамо медорад ҳамин тарафаш ки ман медонам самарқандиё айнан тадбиркориё айнан ҳамин пул кардан кади зинда ва ҳамин кади зӯр ваё барои ҳамон ман шумо ба мегуфтаги гапам ҳозир ҳамин ки
атонистаготон барвақтар аниқ кунетон агар фарзандотон yoki nevaroton ҳамин тадбиркорӣ ба иштиёқаш бошад, қизиқиш бошад, бинетон ки ҳамин тарафа рафтааст, албатта вай поддержка кунетон. Ҳеҷ вақт нагӯетон ту наметонӣ, ту ин кора накун, мисол шумона авлодамомо набуд, ту баям намушуд, мон манин, мон ин, кута ин хел пешаша нагиретон, чунки тадбиркор хайли манба муайян чиз кади зоида мушуд, хунашмо мушуд, уҷи калешмо мушуд. Мӯли ҳамин тадбиркории зоре бинетон агар мактаба нахондаги, мактаба ё провал кадаги, ё даромада натонистаги, ё лекин зӯр тадбиркор шуда рафтаги. Чуа? Чунки ва ё мактаба программаша қабул накадаги. Ва ё ба ҳам хел аллакай аз хун омаисаст, мактаба мугуфтаги чизо ва ё ба қизиқ не, чунки мактабу университету институт ба айнан тадбиркор шудана нею, коригар шудана ёд метиҳад, работник. Инҷа ба ҳама вақт одама работник када тайёр мекунад. Робот барин работник шаветон мегӯяд. Нағз хонад, ягонта компания нағз ба кор бадарод, ёки нағз хон манҷа ба кор ба медорӣ. Фақат кор бадаро. Чунки давлато ба любой давлато ҳамин мон ба хай салака тадбиркорӣ ба мӯлтар эътибор метиҳад Америка ба университету направлениёш мӯлтар. Лекин в основном ҳама ҷои дунё ба 90%, 95%, баъзи давлато ба 100% фақат сераи масса мегӯн асоси ҳамун работникои тайёр мекунад, тадбиркороя не. Чунки мактаба ман ягон бор нашунидем, надидем ки айниқса Ӯзбекистона Осиёи Миёнаи мактаб бошва бахтнок шудан, ёки омаднок шудан, ёки чӣ хел пула ёфтан, ёки чӣ хел муомила муносибат кардан, чӣ хел хушрӯ гап. Иноем асосан ёд наметиҳад. Асосан ёдмендагӣ чизо ҳамун пештара программаҳои вай кади Советский Союз, чунки мона халқамоя акун ман нағзу ганда намегӯям, лекин мона халқамоя камбағал доштан ба вай заинтересован набуд, чунки камбағал халқ худаша фикр мекардаги хушаш намушуд, чунки ваё якои муҳтоҷаш чӣ хел ишкамомаи сари кунем, чӣ хел орзу ҳавосамое кунем, чӣ хел тӯямое кунем, ҳамин хел чизо кади банд мушуд. Барои ҳамун монасал ҳамин хел программа ба дароварда мондаги буданд, лекин ҳозир имкониятҳои мен техника, технология биромайсаст, ҳама чиз даступни ҳозир ва в принципе бепул YouTube ба мистод ҳама чиз. Илтимос мекардам падар модароба ёки ҳамин ёшо шунусагӣ боштагар тадбиркор шудан ба ман шуморо даъват мекунам. Илтимос тадбиркори ин зӯр, тадбиркори ин озодӣ, хостаги вақтатон ба хостаги ҷотон ба рафта метонетон, ишки шумон ба хуҷиин не, худатон ба худатон хуҷиин. Лекин ақади ҳамин чиз як гала маҷбуриятҳоям мебиёд. Маҷбуриятҳои ягонта чиза гифта мекунам гуфта сар кардетон мекадан. Маҷбуриятҳои рискаш як гала тадбиркория. Маҷбуриятҳои ёки рискҳои пула гум кардан, ягонта пула кардетон пула гум карда мондан мумкин. Ягонта чиза сар кардетон замотивировани мешумо, мотиватсиятон зӯр ме, сони мотиватсиятон гурехта монадгар бо мотиватсияи худатон ба пайдо кунонда тонистан. Одам 100 бор ғалтадам, 101 бор бо хеста далш рафтагеш. Анам хел чизо ин ақадеш омдагеш даркор будаги чизо, чунки бе ҳаминам намушуд. Ман бачаҳо ба таъин кардаги будам, ман як ҳафта дамгирӣ рафт сендану бачаҳом ки мана безо накунетон, гуфта ҳамеша ҷобудо кардам, лекин ҳамин баям мана 3 рӯз ҳам бачаҳо ҷим шуд, 4 рӯз бо ман ба буромада бутун нашад агар бар биромайсаст, хай ман ин ба настроениям ганда намушуд, ин мана корам, ман чунки корама нағз мебинам, ман дар кори чизо савол ҷавоб мекунам, барибир ҳам хел чизо мушуд ки тадбиркор рӯзаш ба 4 бор, 5 бор, 6 бор қарор бурордагеш дакор, решение, ҳар хел ваё мушуд, ситуатсия мушуд, дасти тадбиркор буд. Кама как статистика гуфта мегузарам, любой тадбиркор, любой бизнес, любой компания ба даст сар кардагеш дани 1 сол чире 3 сол ба 90 теш сӯхта мёрад. 100 кас сар кардми кора бизнеса компанияя аз 100 та 90 теш сӯхта мёрад дани 1 чире 3 сол ба. 1 сол 3 сол данаш ба 90 теш нес мешуд. Сони мондаги 3 сол 5 сол ба бо 7 теш маҳкам мешуд. Всего лишь ба даст 5 сол 3 та компания мемонад. Ин гуфтагеш ки ҷудо ҳам шансаш кам, тадбиркори нағз омаднок зӯр шудана, лекин одам боли худаш бо кор кунад, яктанимта тадбиркорӣ кунад, нашад агар бо далши кунад, нақсар хонад, нақсар ёд гирад агар када метонад. Чунки ҳозир ин илмои нав биромадагӣ ҳама чиз ҳаст, мон ба пешагӣ мегӯд. Ёшова илтимос мекардам, агар шумо тадбиркор шуданими дилатон ба ҳастми, орзутон ба ягон чиз ҳамхел мекунам, ягон вақт кутагӣ шумо ҳаракат кунетон тестар кардан ба. Ягон вақт ҳеҷ кай номда мондагеш мумкин. Ҳаракат кунетон тестар пурсидан ба, маслиҳатҳое, тестар хато кардан ба, чунки тадбиркорӣ ин барои хато кардан ҳама чиз. About failing мегӯяд мон ба. Фақат хато карда одам ёд мегирад. Ман ба Самарқанд ба пештар ҳам хел вай буд, абули ядигиреш бачаҳо механдад. Ягонта кора натонистм,
муре ҳамин кора натонистӣ мекуфта механдад, лекин на самом деле хато када одам ёд мегирад. Мисол ҳамто шумо ду ба боштон агар шумо ба дадетон биетон агар велик куфта додиги бошанд ҳамто болошма шинонан агар якдан ҳараката нарафтаст ҳеҷ вақт ҳеҷ ки наметавонад ҳараката ем якдан. ҳам зоида шудагитон ба ҳамин талант бошад ҳам наметавонедтон меафтитон. Як бор, ду бор, 10 бор, 100 бор када сони одам ёд мегирад. Тадбиркорӣ ҳам айнан анан хел любой соҳаба ҳам хел. Одам хато мекунад, хато кади ёд мегирад. Ҳамун хатотона гуфта раведтон ягонҷо ба нависта раведтон, филм кунедтон, документатсия кунедтон ва ҳоказо. Хато кадан ин ганда кор не, чунки мон зоида шавем агар мона яъне мемори мегӯем ва ямо миёмо яъне компютер миеш, ин телефон миеш будаги барим памятияш 0 кади пайдо мешуд. Мон асаста калон шуда ва я илм билим кади пур мекуне. Барои ҳамон хато кадан ин табиӣ ҳолат. Ҳар як кас хато кадагиш даркор шарт барои омаднок шудан намедонам як 10 бор 20 бор хато кадан мумкин. Ман ҳамин баъд аз Америка омдагем, ман ин 8 сол наздики 8 сол мешуд. 10 та зиёд ман бизнес сар кардагӣ, 10 та зиёд. Ҳафтеш нашудагӣ, сӯхта рафтагӣ, ягала пул хараҷот кардагӣ. Ман пор сол сар кардагӣ бизнесам баъдеш 40,000, 50,000 ман сӯхта рафтагӣ. Лекин якта нимтеш апушти ҳамун гифтагӣ, сӯхтагӣ корон таҷрибӣ нағз мегирам ман. Дарси нағз мегирам ман. Ман ҳар ки маслиҳат мекунам, ҳамун вақт ба одамоям бовар намекунад. Ман ҳамин ҳозир кори кайсагем ам ҳозир нағз дараҷа ба растагӣ корамам. Одамо ягала кас ман ба гуфтагӣ буд, намушуд, накун, бекора чӣ мекунӣ, мана ҷӯром, ман ба вироҷиби нағзагӣ мехостагӣ одамо, дадем, бием, занам, хишо ҳамошон мегуфтанд ки чокайси накун, бекора вақти ба нагузарон. Якта падарусам одами мефаҳмидагӣ, ҳам кас мегуфтанд ки чӣ ки накунед, зич кунед, оянда ҳамин ба мегуфтанд, мефаҳмидан одам, пешаки мефаҳмидан ин чизоята. Барои ҳамун шумо ба наздикотон, ҷӯротон, хишотон ҳама шумона дур кардагиш мумкин аз шумоно орзуотон, аз шумоно ҳамун мақсадотон, лекин шумо худатон ба фақат бовар карда ин кора кардагитон дакор. Одам худаша бовар кардагӣ дакор. Хораетонам, хезетонам, боваретоно гум накардагитон дакор. Ҳамун вақт мушуд. Ман сар кардагӣ короя ягон теша ягон кас бовар накард. Хай ҳақиқатан бовар накардагош сӯхта рафт. Ман ҳеҷ чӣ намегӯям, лекин бовар кунад, бовар накунад, одам якум худаш ба бовар кардагӣ дакор. Одам якум худаша нағз шинохтагиш дакор, пеш аз ин чизое мондан чия када метавонад. Чӣ ба способносташ аст, чӣ ба таланташ аст, чӣ ба нест. Набудагиша хонда, илмаша зиёд када, камчилигош ҳамин наметавонист короша нақс сар када рафтагӣ дакор. Ҳамун вақт ба зӯр мешуд. Ман агар ҳамин видео кади ягон савол ҷавоб шуд, агар албатта саволҳои ҳамеш ба ҷавоб дода метавонам. Дастиро тадбиркорӣ ҷудо мӯл чизо ҳаст. Ман ҳозир шумо ба просто салака мотиватсия гиретон гуфта, шумоно даъват кардем ки тадбиркор шаведон. Тадбиркор дасташ ба ояндаи бутун халқҳо мистол. Ман ҳамҷа баям Америка ба мӯличса тадбиркора ҳал мекунад. Мӯличса пул ҳал мекунад да. Грубо говоря, пул. Тадбиркор ин пул кади хоҳитон нахоҳитон связани. Аммо ба пула инқадра қадраш нест. Ҳамун Самарқандои ман штагишу хештагиша мебинам, пула қадраш нест. Пула сейф мегӯям, мон ба эконом карда наметавонам. Оддӣ чизо. Худошон мисол фараз кардем $1000 ойлик ба кор мекунанд, лекин 1,500 $2,000 хараҷотошон аст. Оддӣ чизда ин. Ам хел мисол худошона мазошон не қарз бекишта, мисол маракои калон, тоёи калон, мошинои кредит бекишта. Ман ҳамин чиза ман нафаҳмам да. Ман мисол худам лично бачаҳо мана мешинохтагу ҳама медонад ина чиза. Манам пулам набуд, ман дераждани ма ягон бор накардагӣ. Самарқанда ман дераждани када бачаҳо ба ҳақ надодем ягон бор. Чунки мана пулам лишни набуд. Барои дераждани мана пулам лишни набуд. Ман вақти студент будагем, ман ба дадем фақат ракирою обед бемедодам. Тамом, ман ба лишни пул намедодам. Барои ҳамун ман худам ман пула қадраша мерасам, медонам, кайба чӣ хел хараҷот карданам ман медонам. Барои ҳамин як гала тема ҳаст, ман алоҳида гуфта мегузарам. Мисол пула чӣ хел эконом кардан, чӣ хел тадбиркорӣ ба set of talents мегӯянд, ҳамун чиё шудагиш даркор барои тадбиркор шудан. Мисол лидериши качество шудагиш даркор. Одам лидер шуда командаша ақадаш бурдатонистагиш даркор. Чунки одамо мебиёд беғарзи пул ва ба фақат ойлик додан ва я мотиватсия кардан даркор ки шумо бовар карда мӯлтар ақадатон кор карда ҳамун общи мақсадатон ба рафта расидана барош. Барои вай нағз лидер шудатонистан даркор. Мисол манам лидер набудам як вақт. Манам хонда мӯлитса ёд гирад мешуд да. Мӯлитса хато карда ёд гирифтам мумкин. Барои ҳамун илтимос дӯстон, падару модарон, она бобоё агар шунисагӣ боштон, агар шумона фарзандотону неваротон агар бошад ҳамин чиз таланти тадбиркорӣ ягонта агар ваяш мешуд ки сайн мегӯянд мон ба чӣ вай показателош бошад, агар албатта тадбиркор шудан ба вай бача тадбиркор кардан ба ҳаракат кунедтон. Албатта
поддержка кунетон. Ҳеҷ вақт ту наметони бекора накун, ин вай нагӯетон, чунки вай бача мӯҳли вақт аз хонангошу аз ҷӯрошу наздикош хулоса мекунаду ин манба набудааст мегӯяд. Агар бошад агар ҳамин таланташ албатта ва ё кушода тадбиркори зӯришто рафтагӣ даркор. Диққататон ба раҳмат. Агар савол ҷавобу комментарий бошад албатта таги ҳамин видео ба монетон ман шумоба бо дар бораи ҳамин тадбиркорию дигар як гала ҳамон қирош аст терминологияи тадбиркор ки вобаста будагӣ ман шумоба фаҳмонда видео када рафта мегирам. Плюс ҳамун IT соҳаи худам баям ман видео када мегирам параллелни. Агар тадбиркорӣ ки IT агар связи кунад агар ҷудо ҳам коли калон шуда биромда рафтагиш мумкин. Ман ин стартапҳо миллиард доллара компаниё миллиард триллион доллара компаниё ҳамеш IT кади вобаста. Ҳамун ва ёшам асосчиёшам IT ёки программист будагӣ ёки тадбиркор будагӣ. Барои ҳамун фақат IT тадбиркор ояндаи мо мушуд ҳозир сар када технология техника қабул када фақат илм гирифта пеш барафтан мақсади мо. Пеш барафта халқамоя ҷамъиятамоя одамои худамоя поддержка када болоба биромда рафтаги мо дакор. Дигар илоҷа мо нест, чунки дигар давлату дигар халқҳо анча пеша монда рафтаги мон. Агар мон ҳамин темп кадирем агар бутун паса монда мерем. Диққататон ба ташаккури зиёд. Раҳмати калон то ин ҳафта дидан. Саломат бошед.